салому дуруди бепоён ба ҳар якояк шумо бародарону хӯрони муҳоҷире ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва қонунгузориҳои муҳоҷират ба шумо писанд асту, шумо ӯро пайгирӣ мекунед. имрӯза навори мо дар бораи бепатент кор кардан дар ҳудуди Россия. Ман касал ҳастам, ман ҳоли грипп ҳастам, ман пурра сиҳат шудагӣ нестам, не ки аз бистари беморӣ хеста барои шумо чироғро даргиронда дар дурини мошин навор карда истодам. Барои чӣ? Ба ӯ хотире ки ҳамин рӯз ҳамин навигарӣ паҳн шуд дар ҳамаи ҷоҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки бепатент кор кардан дар Россия мумкин аст. Путин фармонро имзо кард. ҳамин чиз то чанд қадар рост аст, ҳозир ман гуфта мегузарам. ҳатман меҳнатҳои моро қадр кунед, мо шуморо фақат обуна шудан, дига ҳеҷ чиз аз шумо намепурсем. дар шабакаи мо обуна шавед, наворҳои моро паҳн кунед. дар шабакаи мо телеграм низ обуна шавед. Дар он ҷо 2000 нафар одам ҳама байни худ ки куҷо рафт, ФМС рафт, амнистия шуд нашуд, ҳамаша байни худ ҳамунҷо мусоҳибат карда мефаҳмонанд якдигарба. қонун РФ телеграми мо ном дорад ва силкаи каналро ман дар якум комментарияҳо дар ҳамин навор мегузорам. наворро сар мекунем. укази Путин 20 число дар ҳақиқат ба имзо расид. Не ки чихеле ки ба шумо расонданд ки мигрантҳо бепатент метавонанд ки дар Россия кор кунанд, ин чиз нодуруст аст. Указ дар дасти ман. Официальный сайт Кремл Рус даромада 7 листи указро хонда бароед. Не ки ман ҳозир 7 листа худам хондам, барои шумо камтарашро хонда фаҳмонда метиҳам ки ин ба шаҳрвандои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дахл надорад. мо чӣ хеле ки патент месупоридем, ҳамон хел патент супорида мегирем. Указ президента Российской Федерации от 20 марта 2025 года под номером 159 об особенностях правового положения отдельных категорий иностранных граждан и лиц без гражданства в Российской Федерации, изменении и признании утратившим силу некоторых указов президента Российской Федерации. В целях защиты прав и свободы человека гражданина, руководствуясь статьей 80 Конституции Российской Федерации, статья 3 Федерального закона от 25 июля 2002 года, номер 115 о правовом положении иностранных граждан в Российской Федерации, постанавливаю, фармон медиҳам, установить, что находящиеся в Российской Федерации граждане Украины, шаҳрвандои Украина, шаҳрвандои Тоҷикистон, Ӯзбекистон не, хато накунед. Шабакаҳои иҷтимоӣ шуморо ба маълумотҳои бардуруғ информировать мекунанд ва шумо аз ҳамонҳо гирифта баъд дар дигар группаҳо мепартоед. Мардум ба ин чиз як гала проблема создават мекунад. Для проживания, основания в Российской Федерации. Обязаны самостоятельный выход из Российской Федерации либо до 10 сентября 2025 года включительно урегулировать своего правового положения Российской Федерации. Фаҳмидитона? яъне ки шаҳрвандои Украина худо мо ҳозир чихе кардан ку то 3 апрел бояд ки ё ҳуҷҷатҳои қонунӣ кунем ё Россияро тарк кунем. ҳамин укази 1126 ба изменение дароварда шуд, дигаргунӣ. ва дар он ҷо гуфта шудааст ки гражданони Украина то 10 сентябр ё ҳуҷҷаташонро қонунӣ кунанд ё ки Россияро тарк кунанд. ин указ ягон хел ба ману шумо дахл надорад. барои ҳамин ҳар хел маълумотҳои фейкро бовар накунед. гирифта наворро ҳатман максимум падилиста кунед ки то ки мардум аз ҳамин чиз бохабар бошанд. вақте ки ягон чиз шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё дар ягон ҷо меёвед, даромада дар Google ё дар Яндекс занед ки указ президента РФ от 20 числа ё от 25 числа, мебурод хонда, фаҳмида, омӯхта, баъд ба мардум пешниҳод кунед. яъне ки ин указ ягон хел ба шаҳрвандои Ӯзбекистону Тоҷикистон дахл надорад. шумо чӣ хеле ки патент месупоридед, ҳамон хел патентро супорида мешавед. ҳатто оли сулфам то ахир соз шудагӣ нест. бародаро, маълумотҳои бардуруға ба якдигар нарасонед, илтимос. ба мардум фоидатон намерасад, зиёнатон нарасад. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад, ҳеҷ гоҳ мисли ман касал нашавед. ҳамон мои худованд нигаҳбон.